Салом алейкум, бургам. Музаффар чанд сол шуд мешинасем, мо рӯз гап ҳамин рола нишон дод, гуфта ки баха ҳамида ту метавонӣ бозӣ кардан мега дига ягон таҷмагаи хеле ранги тина ман гарин актёри зурум. Манам метарсам ай барфу борон казачок туфлиум бору гаруни маскиум мегарам ба шаҳр духтарора гап дода мада куда даст дода гаеора гам дода Рости гап ҳисоб накунам чанд мисра хотир хеле додаш. Ман дашакаро мешинасам. Биё ҳамҷа шатта бухон ҷои шаҳрон мехонам ку. Ман ҷои репша мехонам, ту ҷои ҳамун ҷои шаҳрон мехонам. Марда гӯшиқа бояд гуфт. Як лаҳза дар роли шаҳрон муҳаббат медояд, қасак байзи болад. Баъна салом кунем. Ана аким бестали. Ана дайдали. Ҷавон ду тамегон бартамегон. Барои чӣ хиёнат кардӣ, дил ма шикастӣ. Dil devona, shabamay khona, basti paymona. Dil devona, rubamay khona, basti paymona. Беҳтарин я тавассал дорам мега. Саломат бошед. Анаҳа. Ман кӯдакӣ ба варзиш машғул бисёр Маълум аст. бисёр хеле ҳама мо ҳамин шӯхи кӯдакӣ монда. Ана баъд ҳамин залда вақте машқ мекардем, ҳамин бисёр як ҳамин мусиқии реп худаш як энерҷии калон дорада. Ҳамин реп гӯш мекардем, мо ҳам груша мезадем, мисол ягон оҳанг мебардоштем, ҳамин одам хеле энергия медод. Ба худ ҷалб мекард. Баъд ҳамин як рӯзам хеле кор кардем ҳамон толори варзишида. Ҳамин як доимо ҳамин роҳиҷони сухангӯйро гӯш мекардем. Як рӯз ҳамин нигоҳ мекунам, айбода ман тез хондистам. Баъд як рӯз ҳамин хидмат сабт кардам, бисёр махмул мешед. Раҳмати калон шумо махмул шед. Як лаҳзае метавон аз ҳамун филм ёдовар шуд. Агар рости гап кино ман дар чиш махмул шид, барое ки мо худмон дар оҷо озод ҳис мекардем. Яъне ки масалан бисёри кинои тоҷикфилма тамошо мекунем, бояд нақша бозӣ кунам. Очаҷон, шумо чиҳо медоед? Албатта ин Макс албатта шумо аз ҳама кас боло ҳастед, вале ин Макс чӣ гуноҳ кардааст ки ин қадар ба шурӯъ омадед? Оча хеле нест. Ҳамчи хеле аст озод. Яъне ин чӣ хеле аст намя ҷужда медорем. Музаффара мегӯм ки ранги боёбу гарбурачка мақсад ба адабӣ намешед кӯиро гуфтан. Бисёр гапи зуд. ما یک سوال داشتم. سلام علیکم اکر بخیر اکر مظفر. ما شما تماشا کردم و ریپوش کنم گوش بکنم مخلوق. ما میخواستم بفهمم شما چی فکر داره درباره از این فیلمایی که از مثال از جانب تاجیکستان بشکر میشود، لیکن همه کلمه به زبان ادبیه و بسیار چیزا شما نمیفهمیم. مثال نقشی آدمی مثال دزد بازی کرده است یا آکاش نارکمانه میگه پدرجان میگه یکی مادر یکم نارکمانش و پدرجان نمیگه یا مادر نمیگه و چه میگه یا که اون چی فکر داره میگه
ولی همون رول هم میکشم همین گلزنیشون obrazشون هم میکشم دادارم سوال دادی هم جواب دادی من خواستم که همون شما چی فکر بوده درباره همین یعنی من دیگه اگه فکر ندارم خیلی فکر کردم و نرکمانم رول نرکمانم بازی کنم مثال چی خیلی که همین زندگیشون را گرد میزنن هم خیلی باید گرد بزنن یکم خونه دا نمیداره که شما چی به این قدر این مثال نمیه خونه خیلی نمیگوی کن اوزار کردم چی طور است خیلی نمیدونم خونه مون در خیگات نمیدونم سوزی و چند رحمت باشم همون نمیدونم ҳунарро яке дар дасти эшон мебинем ки даст овардан ба гурӯҳи овозадори телевизиони яъне ки театру студияи маҳфилоро меспорем. марҳабо зафар зарипов соли 1980 таваллуд шудааст. ба истиқболаш як қарсаки дигар оғои ҳоҷи абдураҳим як қарсаки гатарини маҳли ҳунар бо номи бобои мерган عبدالرحیم ظفرجان هم ختم کرده دانشگاه هنرهای زیبایی به نام میرزا طلسم‌زاده هم واخته بودن. عبدالرحیم هم کورسی ما هستن، ظفرجان بدتر. یکی از جای ما در گروه تلویزیونی محفل رو هم نقش می‌آفریم. همچنین باز سال 2000 چند بود عمر جان اکادمی کینوستودیا سال 2016 عمر جان و عبدالرحیم جان است. همچون کینو رژیسور با یک سال تحصیل کردن صاحبی همین عنوان هم هستن. به افتخار آنها یک خرسک دیگر رو میزنیم. لیکن خیلی الان چیکار زدنیم ما خیلی نرم کنیم. саломат бошед. абдуллоҳ шарипов санаи 9 сентябри соли 1972 таваллуд шудааст. дастпарвари донишкадаи давлатии фарҳанг ва санъати тоҷикистон ба номи мирзо тӯсузода мебошад. номбурда дар 21 филм ва 600 саҳначаи телевизионӣ бозӣ кардааст. як қарсак ба истиқболаш беҳтарин олиҷаниб музаффар шодиб ҳунарманд ва коргардон 24 ноябри соли 1985 таваллуд шудааст. номбурда соли 2011 курси коргардонии киноро дар иёлоти муттаҳидаи амрико хатм намудааст. соли 2014 театри маяковскийро ба ҳайси актёр ва драма хатм кардааст. дар филмҳое ки ӯ нақш офаридааст беҳуда хорам мекунӣ. соли 2009 убури сангин, соли 2009 сукут 1, 2010 симкарта, 2014 ва кинг 2016. ҳамчунин коргардони филми риё дар соли 2018 мебошад. риё бояд гуфт риё дорандаи ҷоизаҳои гуногун аз ҷумла ба рӯйхати топ 50 нафараи хушсариқаи душанбе ворид шудааст. сабина шаймардонова хатмкардаи донишгоҳи славянии тоҷикистон аст ва ҳамчунин соли 2014 театри ба номи маяковскийро ба ҳайси актриса хатм намудааст. нақшҳои ӯ дар филмҳои арӯси замонавӣ, ошибка детства. як қарсак ба истиқболи гулистаи тоҷик. қосимов бахтиёр юсуфович бо лақаби бақа 84 машҳуртарин репсарои тоҷик 10 декабри соли 1988 ба дунё омадааст. дорои алоҷии фарҳанги ҷумҳурии тоҷикистон мебошад. дар филми риё нақш офаридааст. аҳсан ба ин бародар. қосимов ҳомидҷон бо номи макс ки ҳамагон мешиносемаш 28 май соли 1987 ба дунё омадааст. тарҷумони забони англисӣ, ҳунарманди синемо ва роҳи телевизионӣ. қариб зиёда аз 10 сол ин ҷониб кор ва фаъолият мекунад. дар радиои азия плюс шоҳу барномаҳои ҷолиб мебарад. номбурда дорандаи ҷоизаҳои зиёд мебошад. ӯ дар филмҳои арӯси замонавӣ, риё ва ҳамчунин филми парад женихов нақш офаридааст. хушомаданд.
Bolagi Nazim, Bolagi da Kozlasa.